ассалому алайкум тамошобинони муҳтарам. Ман ҳуқуқшинос Ҷамшед Ёров ҳастам. Шумо дар канали ютуби Бунёди Бузургмеҳр ҳастед ва ин барномаи чӣ бояд кард аст. Дар ин силсилаи барномаҳо мо кӯшиш мекунем ки ба шумо бартараф кардани ягон мушкилоте ки мумкин ё ин ки аллакай ба шумо рух додааст дар муносибат бо мақомотҳои қудратии Тоҷикистон ё ин ки дилхоҳ мақомоти давлатӣ гуфта гузарем. Дар ин навбат мо дар бораи ҷамъоварӣ ё ин ки талаб кардани ё ки пешниҳод кардани далелҳо дар рафти мурофиаҳои гражданӣ сухан меронем. яке аз фарқиятҳои асосии мурофиаи гражданӣ аз мурофиаи ҷиноятӣ дар он аст ки дар рафти мурофиаи гражданӣ чӣ дар рафти тайёрии ҳамин парванда ё ин ки дар рафти худи баррасии ҳамин парвандаҳои гражданӣ тарафҳо, яъне ки шахсе ки ё худро ҳимоят мекунад ё ин ки ягон даъво пешниҳод кардааст, бояд ки худ далелҳоро ҷамъ оварад ва ба суд пешниҳод кунад. Дар рафти мурофиаи ҷиноятӣ бошад, вазифаи ҷамъоварии далелҳо ин вазифаи мақомоти қудратии давлат аст, мисол прокуратура ё ин ки муфаттишони ҳамон идораҳои дахлдор, Кумитаи давлатии амнияти миллӣ, муфаттишони прокуратура, муфаттишони вазорати корҳои дохила ва ғайра ва ғайра. Дар мурофиаи ҷиноятӣ далелҳоро бояд онҳо ҷамъ кунанд, ба суд пешниҳод кунанд оиди гунаҳкор будан ё ки гунаҳкор набудани шахс. Вале дар мурофиаи гражданӣ чунин вазифа ба гардани тарафҳо аст. Мурофиаи гражданӣ мисоли оддии мурофиаҳои баҳсҳои байни шаҳрвандон ва ташкилотҳо ё ин ки байни худи ташкилотҳо. Мисоли оддии мурофиаи гражданӣ ин баҳсҳои бекор кардани ақди никоҳ, ба фарзандхонӣ қабул кардан, тақсими амволи муштарак, гирифтани мерос, бартараф кардани меросгири номусоид ва ғайра ва ғайра. Яъне дар рафти мурофиаҳои гражданӣ шаҳрвандон ӯҳдадор мешаванд ки ягон амалро иҷро кунанд ё ин ки аз иҷрои ягон амал дасткашӣ кунанд. Дар мурофиаи ҷиноятӣ шаҳрванд мумкин аст ки ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шавад, боғи судӣ гирад, мумкин аст ки аз ҷавобгарии ҷиноятӣ озод карда шавад, сафед карда шавад. Ин фарқияти ин кӯтоҳи соддаи ин ду мурофиа. Чӣ хеле ки гуфтем, дар рафти мурофиаи гражданӣ ҳар як шаҳрванд бояд далелҳоро худаш пешниҳод кунад ба суд. Ва суд зарур мешуморад ки бо ин далелҳои ҷамъовардаи шумо шинос шавад, кофияти онҳоро бинад, пурқувватии онҳоро бинад ки далелҳои шумо он даъвои шуморо асоснок ба пуррагӣ карда метавонанд ё ин ки не, ё ин ки он чизе ки шумо пешниҳод кардед барои ҳимояи худ дар мурофиаи судӣ кофӣ аст ё ки нест. Ва дар кодекси мурофиаи гражданӣ дар моддаи 60-аш дар ин бора навишта шудааст ки суд ҳуқуқ дорад ки талаб кардани дигар далелҳои иловагиро ба шумо пешниҳод кунад. яъне ки ба шумо гӯяд ки он далелҳое ки шумо пешниҳод кардед кофӣ нест ва хоҳиш мекардам ки фалон ҳуҷҷати дигарро боз ба мо барои пурратар кардани даъвоятон пешниҳод кунед. Чӣ хеле ки гуфтем, вазифаи ба суд пешниҳод кардани далелҳо ин вазифаи шумо аст. Ва дар ин ҷо як мушкили асосие ба вуҷуд меояд. Мисол мегирем дар бораи яке аз мурофиаҳо, мисол тақсими амволи муштарак ё ки бекор кардани ақди нигоҳ, яке аз тарафҳо дар дасташ ҳуҷҷатҳои дигар одамро дорад, тарафи дигарро дорад ва намехоҳад ки ҳамин ҳуҷҷатҳоро ба ӯ пешниҳод кунад, то ин ки ӯ ба суд онро супорад. Мисол паспорти шумо дар дасти собиқ завҷаатон аст. Ба ӯ умуман бо шумо сухан намеронад, ба зангҳои телефонии шумо ҷавоб наметиҳад ва паспортро ба шумо доданӣ нест. ё ин ки дафтарчаи ҳавлигӣ дар дасти вай аст. ё ин ки мегӯям ки баҳс дар бораи талаб кардани баргардондани гирифтани қарз меравад ва шумо медонед ки забонхат дар куҷо ҳаст, дар дасти кӣ аст, вале он кас ба шумо онро пешниҳод намекунад ки ба суд онро пешниҳод кунед. Дар ҳамин маврид шумо бояд чӣ кор кунед? Шумо ба суд бо дархост муроҷиат мекунед ва мегӯед ки дар ҳақиқат дар дасти фалон одам дар фалон ҷо фалон ҳуҷҷат ҳаст. Мисол дар дасти Шокиров Аъзамҷон, воқеъ иstiqomatkунандаи кӯчаи Шотемур 12 ҳуҷраи 1,
забонхате ки ман ба ӯ оиди супоридани ӯ ба ӯ супоридани маблағи мисол $10,000 дода будам. нусхаи забонхат дар дасти ӯ аст, дар сейфаш аст ва аз суд хоҳиш мекунам ки дархост ба ин шахс равон карда шавад, то ин ки ин ҳуҷҷат барои баррасии мурофиат аз тарафи ӯ ситонида шавад. суд дар ин маврид чӣ кор бояд кунад? суд метавонад дархостро мустақиман худаш ба ҳамон шахс равон кунад, бо ҳам суроғае ки шумо ирсол кардед, ё ки ҳамон нусхаи дархостро ба шумо медиҳад ва ин дархостро шумо ба шахсе ки ё ин ки корхонае ки ҳуҷҷатҳои лозима дар ҳамон ҷо ҳаст ва ба шумо онро намедиҳанд, пешниҳод мекунед. дар ин маврид он шахсе ки дархостро гирифт уҳдадор мешавад ки онро мустақиман шахсан бурда ба суд супорад, ё ин ки ба дасти шумо супорад ки то онро шумо баред ба суд пешниҳод кунед. дар сурати ин корро накардан, саркашӣ кардан ё ин ки нобуд кардани чунин ҳуҷҷат, ин шахсро ҷаримаи интизор аст ва бояд ки дар муҳлатҳои муайяншудае ки суд дар дархосташ менависад, ин шахс ҳуҷҷатҳоро пешниҳод кунад. бояд хеле ки дар аввали барнома қайд кардем, вазифаи асосии пешниҳоди ҳуҷҷатҳову далелҳо ин вазифаи тарафҳо аст. ва агар ҳуҷҷатҳои шумо, далелҳои шумо оиди дастгирии ҳамон даъвоятон нисбати ягон кас пурра набошад, шумо метавонед ки мурофиаро бойтед. ин яке аз сабабҳои асосии он мешавад ки шумо ҳуқуқи худро оиди ба воситаи суд талаб карда гирифтани далелҳои лозима истифода набурдед ва мурофиаро аз даст додед, бой додед. бо ин ҳуқуқҳои шумо поймол мешавад, бо ин ягон манфиати қонунии шумо байрон карда мешавад. барои ҳамин дӯстони азиз, ҳамин талаботи моддаи 60 кодекси мурофиаи ҷиноятиро низ аз назар дур накунед. ба ёд дошта бошед ки агар шумо натавонед тамоми ҳуҷҷатҳое ки лозимаро ба суд пешниҳод кунед, шумо метавонед ки бо дархост ба суд муроҷиат кунед, то ин ки суд онҳоро аз дигар ҷо, аз ҷое ки онҳо нигоҳ дошта мешаванд ё ки дар дасти кадом шахси воқеӣ ё ки ҳуқуқӣ аст, талаб карда гирад. ин буд мавзӯи кӯтоҳи имрӯзаи мо, барномаи чӣ бояд кард. дӯстони азиз, обуна шудан ва паҳн кардани барномаҳои моро фаромӯш накунед. ин яке аз роҳҳои ҳарчи бештар оиди ҳуқуқҳои худ шинос шудани шаҳрвандон мебошад ва мо аз шумо хело ҳам миннатдор мешавем, то ин ки шумо низ як саҳми худро дар бартараф кардани камсаводии ҳуқуқии мардум мегузоред. ташаккури зиёд дӯстони азиз, бо шумо ман Ҷамшед Ёров будам.